ҳоло офтоб ғуруб кард. Шаб инҷо мемонем ва фардо субҳ ба сафар мебароем. он нуқтае ки мебинед сарсабз аст, деҳаи барчидиви ноҳияи Рӯшон аст. то он макон аз шаҳри Душанбе наздик ба бештар аз 650 километр роҳро тавассути нақлиёт тай кардем ва нуқтаи охирини мо ки дар он ҷо таваққуф кардем деҳаи барчидив аст. аз он ин тараф роҳи нақлиётгард нест, охирин нуқтаи таваққуфи нақлиёт онҷост ва то мавзеи кӯли Сарез 22 километр ба нақли сокинони маҳаллӣ пиёдароҳ аст. аз субҳи барвақт расо соати 6 субҳ ҳаракати мо идома ёфт. наздик ба 4.5 километр роҳ то ин ҷо пиёда омадем ва аз ин низ бештар аз 15 километри дигар моро зарур аст ки пиёда роҳро тай кунем. гурӯҳе аз ҳамкорони мо наздик мешаванд ва ин роҳ моро ба сӯи кӯли Сарез мебарад ва бинандагони гиромӣ табиати ниҳоят зебо дорад. табиате аст ки кӯҳҳои сар ба фалак кашида, офтобам тулӯъ мекунад, мисле ки офтоб аз субҳи содиқ моро истиқбол мегирад ва мо ҳаракати худро ба самти кӯли Сарез идома медиҳем. агар хоҳед ки манзараҳои зебои дараи Бартангро ва дар умум кӯли Сарезро бубинед, пас барномаи моро пайгир бошед. хуб, бинандаҳои азизу арҷманд, чуноне ки мо шомгоҳӣ ба шумо ваъда дода будем ки аз субҳи содиқ ба сафар мебароем ба кӯли Сарез, яъне 22 километр аз деҳаи барчидив. тариқи роҳҳои пиёдагард хеле душвор аст, лекин мо ба ҳама ин нигоҳ накарда гурӯҳи эҷодии мо оҳиста оҳиста наздик мешавем. ана ҳамин гуна пиёдароҳҳое ки ба самти кӯли Сарез моро аз деҳаи барчидиви ноҳияи Рӯшон мебарад душворгузар аст. роҳе ҳаст ки пастию баландиҳои зиёд дорад ва ин масир дар баъзе нуқтаҳо хеле хатаровар аст. аз қисми поён дарё мегузарад. оби дарё соф ва булур аст. нагуфта намонад ки ҳангоми сафар кардан ба кӯли Сарез бояд либоси махсус ва пойафзоли махсус. пештар роҳи масалан ба кӯли Сарез рафтан ҳамин як роҳ дорад. ин тараф хати боло хати соли 1913 ҳамин якумин тадқиқотчии кӯли Сарез ки мебиёд Шпилко, капитан Шпилко, ҳамин роҳ қадим мегузарад. раи боло хати раи боло хати неки раи душворгузаре мегузарад. хати солдатош мебиёд. ҳамиҷода роҳи безебаста ки ҳамиҷода чӣ мешавад? хати солдаташ бу худшни солдаташ хати аспаш айроҳ бероҳ мешавад ки чӣ мешавад? ҷарида меғалтад. баъд бобокалон ҳамиҷода онро чӣ мекунад? наҷот медиҳад.
ин гуна роҳҳои душворгузар ҳам дар масири кӯли Сарез ҳаст. тавре роҳбалади мо мегӯянд то мавзее ки нуқтаи истироҳат аст дар миёни роҳ дар ҳамин масир наздик ба 1.5 километри дигар боқӣ мондааст ва дар он нуқта аксаран онҳое ки ба кӯли Сарез мераванд як каме истироҳат мекунанд ва ҳар қадами роҳ моро барои расидан то мавзеи кӯли Сарез наздик мекунад ва дар ин сафар моро ҳамроҳӣ кунед. ҳангоми сафар рамодан ба кӯли Сарез ҳаме дар инҷо истироҳат мекунам ва дар инҷо боз нуқтаи хӯрокпазӣ ҳам дорад ва нуқтаи истироҳат баъзе ҷоҳо ҳаст ки метавонанд дар инҷо истироҳат намоянд. Инҷо бошад хонае ҳаст ки на кам аз 2-3 нафар дар инҷо шабонгаҳ ё қисмати нисфирӯзӣ метавонанд дар инҷо истироҳат намоянд. Инҷо бошад нуқтаи пухтани хӯрок барои сайёҳон ё сокинони маҳаллӣ ҳангоми сафар намудан ба кӯли Сарез. дар масири деҳаи Барчидиви ноҳияи Рӯшон то мавзеи кӯли Сарез таври қаблан ҳам гуфта будем ана ҳамин гуна пиёдароҳҳои ниҳоят мушкилгузар аст ки барои инсон якам дамкӯтаҳӣ пеш меояд, зеро аксаран ба кӯҳ мебароем. инҷо аз сатҳи баҳр тақрибан 3200 метр аст ва ҳар қадами роҳ моро ба мавзеи кӯли Сарез наздик мекунад. масофаи шояд бештар аз 18 километр роҳро пиёда тай кардем ва албатта ҷуздонҳои моро тавассути маркаб сокинони маҳаллӣ интиқол медиҳанд то мавзеи кӯли Сарез, зеро роҳ пиёдагузар аст. як ҷуздон бо ҳаҷми 5 кило вазн барои як инсон наздики 15 кило вазнро мемонад ва айни замон соат бо вақти маҳаллӣ 15:10 аст. соати 6 субҳ ба роҳ баромада будем бо шумори 1 соатро дар мавзее ки як нуқтаи махсус барои сокинон ва сайёҳон ташкил карданд. 1 соати мо дар он ҷо сарф шуд. меравем то ба мавзеи кӯли Сарез бирасем.
Сарез асосан аз се дарё: дарёи Мурғоб, Лангар ва Марҷоной сарчашма мегирад. Сарез аз кӯлҳои зеботарини ҷаҳон аст. Ранги оби он дар ҳама гуна вазъи боду ҳаво кабуди баланди осмонӣ аст. гӯё ранги санги қиматбаҳои лоҷварди бадахшонро дар худ таҷассум кардааст. кӯли Сарез дар экосистемаи минтақа махсусан ҳамчун манбаи оби нӯшокӣ нақши муҳим дорад.